гурӯҳи Толибон гуфт ки барои кашидани лаҷом ва ё маҳви ҷангҷӯёни гурӯҳи ба ном давлати исломӣ ва дигар гурӯҳҳои тундрав дар Афғонистон бо Амрико ҳамкорӣ намекунад. Мақомоти Амрико ва раҳбарони Толибон аз рӯзи 9 то 10 октябр дар пойтахти Қатар шаҳри Доҳа бори аввал мулоқот карданд. Пас аз тарки Амрико кардани нирӯҳои ғарбӣ ва ишғоли Афғонистон аз тарафи Толибон, бори аввал аст ки намояндагони ду тараф рӯбарӯ гуфтугӯ мекунанд. Мақомоти Амрико то ҳол дар бораи ин гуфтушунид хабаре надоданд. Баъди ишғоли Афғонистон ҳалқаи хуросони ДОИШ пайваста раҳбарони Толибон ва мардуми дигарро дар Афғонистон ҳадаф гирифта ҳамлаву бомбгузориҳои маргборе анҷом додааст. Ин гурӯҳ аз ҷумла масъулияти бомбгузории маргталабона дар масҷиди шиаён дар шаҳри Кундузро бар уҳда гирифт. Дар натиҷаи ин ҳамла дар рӯзи 8 октябр 100 нафар куштаву захмӣ шуданд. Намояндагони ҳарду тараф гуфтанд ки мавзӯъҳои асосии гуфтугӯ мубориза бо гурӯҳҳои ифротӣ будааст. Мақомоти Амрико гуфтанд ки аз Толибон хостанд монеъи берун омадани шаҳрвандони хориҷӣ ва хоҳишмандони тарки Афғонистон нашаванд. Як мақоми расмии Амрико бо шарти зикр нашудани номаш ба хабаргузории Associated Press гуфтааст, Вашингтон ба Толибон хоҳад гуфт ки ба аҳди худ содиқ бимонанд ва иҷоза бидиҳанд ки хориҷиён ва афғонҳое ки бо ҳукумати Амрикову дигар кишварҳои хориҷӣ ҳамкорӣ карданд, ин кишварро бе мамоният тарк намоянд. Мақомоти Амрико гуфтанд ки гуфтушуниди рӯбарӯ бо Толибон ба маънии омодагии Вашингтон барои ба расмият шинохтани ҳукумати Толибон нест. Телевизиони Алҷазира бо такя ба гуфтаҳои Амирхон Муттақӣ, вазири умури хориҷии Толибон, навиштааст ки ин гурӯҳ аз Амрико хостааст маъни дастрасӣ ба захираҳои Бонки миллии Афғонистонро лағв кунад. Пас аз ишғоли Афғонистон, Амрико дастрасии кишвар ба $9 миллиард дороиҳои онро номумкин кард ки ин сабаби камии пул дар муомилот ва якбора боло рафтани қимати маводи хӯрокаву сӯзишворӣ шуд. дар таҳаввулоти дигар, Венди Шерман, муовини вазири умури хориҷии Амрико, ба сафараш дар Исломобод хотима дод ки онҷо бо мақомоти Покистон доир ба вазъи Афғонистон гуфтугӯ дошт. Мақомоти Покистон аз Вашингтон хоста буданд ки Толибонро ҳамчун раҳбарони нави Афғонистон ба расмият шинохта, барои пешгирӣ аз фалокати иқтисодӣ дастрасӣ ба захираҳои байналмилалии пули онро имконпазир гардонад. Покистон ҳамчунин аз Толибон хостанд ки дар ҳукумат намояндагони қавмҳои дигарро роҳ бидиҳад ва ба ҳуқуқи бунёдии инсон ва ҳуқуқи ақалиятҳои миллӣ ва мазҳабӣ эҳтиром гузоранд.